дар марҳилаи аввал ба паника ё ки таҳаллуқа дода нашавед ва аз сомонаҳои расмии вазорати тандурустӣ ва аз созмони беҳдошти умумиҷаҳонӣ истифода баред. гигиенаи шахсӣ ва риояи он яке аз омилҳои асосии пешгирикунанда аз сироятёбӣ мебошад. беҳуда аз маҳлулҳои антисептикӣ зиёд истифода набаред ва барои он пул зиёд харҷ накунед. беҳтарин пешгирии коронавирус ин шустани дастҳо аст. антисептикро ҳамон вақт истифода баред вақте ки об дастнорас бошад. чӣ гунае ки дастҳоятонро бо собун 2-3 маротиба мешӯед? тоза нигоҳ доштани коки бинӣ хеле муҳим аст. бинобар ин дар рӯз 2-3 маротиба бо намакоб ё ки оби барф биниятонро ҳатман чайхонед. гулӯятонро хушк нигоҳ надоред ва ҳар чанд дақиқа аз оби гарм ё чойи гарм истифода баред. ҳарчанд қобили қабул нест, дар шароити имрӯза аз сабун бо даст худдорӣ намед. вақте ба кӯча ва ҷойҳои ҷамъӣ рафтан аз маск ва дасткаш истифода кунед. онҳо метавонанд шуморо аз сират ёфтан то зарраи муҳофизат намоянд. аз рафтан ба ҷойҳои серодам худдорӣ кунед. албатта агар зарурате пайдо шавад метавонед равед, лекин ҳаракат кунед ки фосила байни одамон аз 1 метр зиёдтар бошад. бояд донист ки мардуми калонсол чӣ ҳарчи зан ҳарчи мард нисбати ҳама намуди бемориҳои вирусӣ нахад коронавирус нисбатан осебпазир ҳастанд. ҳаракат кунед, онҳоро эҳтиёт кунед, меҳрубон. ҳангоми суҳба ё ин ки атса задан даҳонатро бо моск ё ин ки дастмол рӯйпӯш кунед. ҳангоми надоштани дастмол метавонед бо дасту оринҷ маҳкам кунед. нисбати саломатии худ беаҳамият набошад, зеро ҳар як шахс табиби худаш аст. салом бинандагон, ман мудири озмоишгоҳи бемористони ибни Сино Набиева Хуросон ҳастам. имрӯз мехоҳам дар бораи яке аз бахшҳои муҳими бемористон озмоишгоҳ маълумот пешкаш намоям. озмоишгоҳи бемористони ибни Сино бо тамоми таҷҳизотҳои зарурии замонавӣ муҷаҳҳаз гардида, дар он мутахассисони дараҷаи олӣ ки дар хориҷ аз кишвар малака ва таҷрибаи корияшонро сайқал доданд фаъолият мекунанд. озмоишгоҳ дар раванди ташхис ва табобати беморӣ нақши боризе дорад. озмоишгоҳи бемористон асосан бо таҳқиқи материалҳои биологии гуногун ки дар муайян намудан ва табобати бемориҳо нақши муҳиме доранд машғул мебошад. дар озмоишгоҳи бемористон ташхису озмоишҳои гуногун аз қабили таҳлили умумии хун, таҳлили умумии пешоб, таҳлили умумии матфӯъ, коалограммаи хун, озмоишҳои серологӣ, озмоишҳои бактериологӣ, озмоишҳои ҳепатитҳо, ҳепатити А, гурӯҳи хун, ҳормонҳо, биохимияи хун, молишакҳои занона ва мардона, спермограммаи муайян кардани вирусҳои хун ки бо алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, таҳлили лямблиоз бо усули ифа гузаронида мешавад. дар озмоишгоҳ фаъолияти гурда, ҷигар, ғадуди зери меъда, санҷиши хусусияти хун, пешоб, саргин ва дигар масолаҳаи бадани одамӣ мавриди таҳқиқ қарор мегирад ва дар асоси ин таҳқиқотҳо тавсифи таҳқиқи ин ё он узв дода мешавад. инчунин дар озмоишгоҳи бемористон таҳлили умумӣ ва муфассали хун, таҳлилҳои биохимиявӣ, ферментҳои гуногун, таҳлилҳои умумии пешоб, серология, бактериология, таҳлилҳои иммуноферментӣ, таҳлилҳои ҳормонҳо ва системаи лахташавии хун гузаронида мешавад. таҷҳизоти замонавӣ озмоишгоҳ имкон медиҳад муоинаи дақиқи ин ё он мавод ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ амалӣ гардад. барои мисол, чанде қабл озмоишгоҳи бемористон соҳиби якчанд дастгоҳи нодири ташхисӣ хун гардид ки онро таҳлили умумии хунро бо стандартҳои ҷаҳонӣ имкон медиҳад. бояд гуфт ки дар озмоишгоҳи бемористон танҳо аз он садҳо намуди озмоишҳо гирифта мешавад. барои мисол, таҳлили умумии хун, биохимияи хун, лахташавии хун, муайян шудани вақти лахташавии хун, серология, газҳои хун ва ғайра. ҳангоми супоридани баъзе аз озмоишҳо миҷозан бояд ношто ва дар давоми 12 соат бошад, чизе нахӯрда бошанд, аз ҷумла ҳангоми муоинаи қанди хун, чарбӯи хун ва ҳормонҳои хун. бо бақия озмоишҳо низ мешаванд
با نهار سپاریده شود. اینچنین ما آزمایش ایمونوفرمنتی و باکتریولوژی، آزمایش‌های نطفه، آزمایش‌های تحلیل عمومی، پیشاب، کاپرولوژیا و غیره می‌گذرانیم. وابسته از تعداد نمک‌ها، گاز خون و میکروالمنت‌های خون معلوم می‌شود که کار گرده، شش، جگر و دیگر عضوها را معاین کنند. اینچنین از بافت‌های موشک‌ها و آماس‌ها پاره حجره‌های بیمار برداشته می‌شوند و خوشین و یا وهیم بودن آن معاین می‌گردد. آزمایشگاه بیمارستان دارای دستگاه اتومات مینی وایداس میباشد که آن امکان می‌دهد تشخیص با سرعت و صفت بلند و در کوتاه‌ترین مدت انجام داده شود. این دستگاه قابلیت انجام 57 تست آزمایشی را دارا میباشد. برای بهخطری مزاجان و پیشگیری بیماری‌های سرایتی در آزمایشگاه تنها از وسایل یک مصرفه استفاده برده می‌شود. با توجهتان تشکر.